нафароне ки дар шаҳри москва қарор доред барои сафед кардани дандон ё барои табобати хунукиҳои дандон ё барои кандани дандон ё дарди дандон ба шумо духтур лозим бошад, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. бахшида ба моҳи шарифи рамазон тахфиф дорад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. видеоро бо диққат то охирша тамошо кунед ва дастгириро фаромӯш накунед. Яъне российский политик, депутат Госдумы Сергей Миронов қайд намуд ки барои шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2023 як муддат шаҳрвандии Федератсияи Россия дода нашавад ва фикри ақидаи худша баён кардан сабабаш ҳамие ки қайд намуд Сергей Миронов. шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистоне ки ба Федератсияи Россия меоянд як муддат шаҳрвандии Россия дода нашавад ва ба ҷои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба дигар шаҳрвандони хориҷие ки вориди Россия мегарданд шаҳрвандии Федератсияи Россия дода шавад ва инчунин қайд намуд ки ҳар як шаҳрванди хориҷие ки шаҳрвандии Федератсияи Россияро дора ва ягон нарушени содир мекунад дар қаламрави Россия гражданствоаш аннулироват карда мешавад. як аз нависондаи ассалому алайкум Сорбон, моҳи шарифи Рамазон муборак бошад. ҳамеша тансиҳату сарбаланд ва хонаобод бошед. ман як модар тоҷикам, муҳоҷир дар шаҳри Иркутск. ҳазор раҳмати калон барои суханои хубтон. худоанд шуморам сарбаланд ва хонаобод бошед. шаҳбоз нависондаи аллоҳ нигаҳбонат бод бародарам. худоанд мушкилита осон гардона. ҳазор раҳмати калон бародари азиз. рамазон нависондаи ака агар пропискаи фаршивӣ кунанд метонем боз қонунӣ дар учод монем. патент дорум пешакӣ раҳмат. яъне ки регистратсияи фалшивӣ кунанд тра метавонанд ки сразу видваренит кунанд аз Федератсияи Россия. вақте ки пропискаи фалшивӣ доред шумо агар ки дастгиртон кардан аз сари нав шумо ҳақ ва ҳуқуқ надоред ки биген мақсад мо авф шавем, моро видварени накунен ва мо пропискаи худмона оригинал мекунем. дар ҳоле ки фалшивӣ бошава дастгир нокарда шумо бигирен оригиналш кунен мешава бародар. қурбонзода нависондаи ака чанд бор шид менависам ҷавоб наметӣ. ман 17-солаим, 4 моҳ пеш омадам. як бор регистратсия кардагиам. бихапан депорт мекунанд ё не ҷавобша интизорум ака. агар барои патент надоштан дар назар дошта бошӣ барои шаҳрвандои хориҷӣ то 18 солагӣ патент дода намешава ва ба регистратсия чӣ намеган. вале агар дар назар дошта бошӣ ки ти 1 моҳ ё 2 моҳ бе регистратсия гаштасти депорт мешавӣ бародар. Холбобоев нависонда. Салом алейкум ака, илтимос саволи маро ҷавоб де. Через Беларусия омадагиё регистратсия карда метавонанд ё не пешакӣ раҳмат. Агар қонунӣ даромадагӣ бошанд Россия паспортшон печат дошта боша бале метавонанд. ҳама ҳуҷҷат карда мешавад. Алиҷон нависонда. Ассалому алейкум. Ма патент дорум. Тамом шавад продлит карда метавонам. Баъд чанд моҳ дароз мекунанд. Бале продлит карда метавонӣ. 1 моҳ пеш аз буд шидани муҳлати патентат ба ФМС рафта муроҷиат мекунӣ барои продлит кардани патент. як каси дигар нависондаи салом ака, ман 2 штраф дорам, ҳар душа споридагиам. агар ҳоло дар Россия қарор кардаистам, вақте ки хона рафтам депорт мекунанд ака ё ки не? мо гуфтаем ки зиёда аз дата административни правонарушение агар шава баъд метавонанд ки депорт кунанд. ва иҷа як саволи дигар ба миён меояд ки оё агар штрафа пулша пардохт кунӣ вай штраф дар номат сахранид места ё ки не? бале, агар шумо пули штрафам ки биспорен дар база то муддати 3 сол меиста ба номи шумо ҳар як штраф. Юсуф Азимов нависонда. Салом акай Сорбон, худо барори корутия. Дар Московский област кор мекунам, вале патенти Москва. Регистрация област чӣ кор мешава? Мумкин аст кор кардан? Не, бародар азиз, мумкин нест кор кардан. Аз ҳар куҷое ки шумо патент гирифтаген, бояд дар ҳамуҷа қонунӣ кор кунед. Агар ки ти худат ҳози дар Московский област кор кардаиста бошӣ, бояд патентам ай ҳамуҷа бошад. Гулмирзаев нависонда. Паспорти тоҷикӣ қати праваи русӣ гирифта мешава ака? чиро дар назар дорӣ? ҳамун загранпаспорт қати мерай документ меспорӣ дар мактаб ва дар тӯли як-якним моҳ правата дастрас мекунӣ. ва як чиза ногуфта намона ки праваи тоҷикие ки шумо дорен дар ҷумҳурии Тоҷикистон стажи ҳамун правара дар праваи расистскитон метавонанд ки бигзаронанд.
абдухолиқ ғафуров нависонда: салом алейкум акаи Сормон, ҳамин парвозҳои қурған маҳкам шидагиянд ё ки не? Не, парвозҳои ягон ҷо маҳкам шидагӣ нестанд. Чӣ хеле ки пеш будам хе идома додестанд. Давлатов нависонда: салом акаи Сормон, акам гражданин боша, ман ҳам метавонам гражданини Россия шавам. Бародар ба воситаи бародар гражданини Россия шида наметавонад, ё ки апа ба воситаи хоҳар гражданин шида наметавонад. Танҳо падар ба воситаи фарзандо ҳақ дорад ки гражданство бигирад, ё ки фарзандо ба воситаи падару модар метавонанд гражданин шаванд. Тамошобинони азиз, ба ҳамаи барномаи хидмона ҷамъбастӣ мекунем ва дар канали ма ҳатман обуна бишен. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.